салом алейкум дӯстон, ин канали Таҷ Медитсина TJ мебошад ва мо тасмим гирифтем дар видеоролики нахустини худ оиди системаи ҳозима ба шумо маълумот диҳем. ба шумо хотиррасон менамоем ки лайк мондан ва подписка карданро фаромӯш накунед, то ин ки видеороликҳои ояндаро мадди назар нагузаронед. Рафтем. Системаи ҳозима ин маҷмӯи узвҳое мебошанд, ки пайи ҳам ҷойгир шуда вазифаи ягонаро иҷро мекунанд. яъне вазифаи ягонаи системаи ҳозима ин ҳазм кардани маводи ғизоӣ мебошад. хуб, сараввал сар мешавад системаи ҳозима аз ковокии даҳон, баъдан ҳалқ, баъд аз ҳалқ сар мешавад сурхруда, баъд аз сурхруда меъда, баъд аз меъда сар мешавад рудаи борик, ки саршавии он, яъне қисмати саршавии рудаи борик рудаи 12 ангушта ном дорад. баъд аз рудаи 12 ангушта давоми рудаи борик, хуб, рудаи ғафс, ки бо сурохии маъқад ба анҷом мерасад. ин пайдарҳамӣ, яъне пайдарҳамии системаи ҳозима мебошад. бори дигар, яъне ковокии даҳон, ҳалқ, сурхруда, меъда, рудаи 12 ангушта, яъне рудаи борик ва рудаи ғафс, ки бо сурохии маъқад ба анҷом мерасад. ба ғайр аз ин пайдарҳамие ки мо номбар кардем, инчунин ҷигар, талхадон, яъне талха ва ғадуди зери меъда, инчунин ғадудҳои луъобии ковокии даҳон ба системаи ҳозима дохил мешаванд ва тамоми ин узвҳо дар якҷоягӣ як вазифаро иҷро мекунанд, яъне вазифаи ягонаи онҳо ҳазм кардани маводи ғизоӣ мебошад. ин буд маълумоти мухтасар оиди пайдарҳамии системаи ҳозима. ташаккур ки то ба охир тамошо кардед ва бори дигар хотиррасон менамоям подписатсия кардан ва лайк монданро фаромӯш накунед. агар ягон саволҳо бошанд, марҳамат дар комментария нависед ва дар видеороликҳои оянда кӯшиш мекунам ба саволҳои шумо ҷавоб гардонам. ташаккур, барори корба.